аз рӯи маълумоти идораи хоҷагии ҷангал дар қаламрави ноҳияи Раш майдони умумии ҷангалзор зиёда аз 1750 гектарро ташкил намуда, солҳои охир бар асари офати табиӣ аз ҷумла фаромадани тармаву сел масоҳати як қатор ҷангалзор хароб гардида, зарурати аз нав барқарор кардани он пеш омадааст, то ба ин васила сарсабзу хуррам намудани табиати зебои кӯҳистон таъмин карда шавад. Бо мақсади сарсабзу хуррам намудани муҳити зист ва бунёду барқарор намудани ҷангалзорон, коргарони идораи хоҷагии ҷангали ноҳияи Раш ба ҳашар баромада, то дар сарсабзии табиати кӯҳистон саҳми худро гузоранд. Барои сабзу хуррам гардондани теппаҳои атрофи ноҳияамон дар қидаи рақами 3 ки дар наздикии шаҳраки Ғарм воқеъ мебошад, бунёди ҷангалзорҳои солҳои пешинро аз сари нав ҷойҳои хуршидаро ниҳолчаи нав шинода истодем ва бехи онҳоро нарм кардем, ки ин нармкунӣ барои сабз шудани ниҳолҳо беҳбудӣ дорад. Нақша дорем, ки дар баҳори соли 2022 бунёди ҷангалзорон васеъ намуда барои тараққӣ додани соҳаи ҷангалпарварӣ ҳаматарафа кору фаъолиятро хубтар мекунем. танҳо соли гузашта дар қисмати талу теппа ва доманакӯҳои болои шаҳраки Ғарм, ки масоҳати садҳо гектарро ташкил медиҳад, коргарони хоҷагии ҷангал бо кӯмаки кормандони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ дар майдони 16 гектар зиёда аз 17 000 бех ниҳолони сояфкану мевадиҳанда шинонданд. дар соҳили дарёи Сурхоб ва мавзеъҳои баландкӯҳ заминҳои бекорхобида ва талу теппа масоҳати зиёдеро ташкил намуда, аз рӯи барномаи пешбинишудаи соҳавӣ марҳила ба марҳила бунёди боғу ҷангалзорҳо тарҳизӣ шудааст. аз ҷумла давоми 2 соли пешомад дар заминҳои бекорхобидаи соҳили дарё 80 гектар ҷангалзор аз ҳисоби ниҳолони сояфкану мевадиҳанда ба монанди арча, зардолу, чормағз, гилос ва бодом шинонида мешавад. бештари ниҳолони сояфкану мевадиҳанда асосан дар қитъаҳои алоҳидаи хоҷагии ҷангал ва хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ парвариш ёфта, баъдан аз ин ҳисоб майдони боғу ҷангалзорон зиёд карда мешавад. бо мақсади дар оянда тайёр намудани ниҳолони ба иқлими маҳал мусоид 8 хоҷагии ниҳолпарварӣ амал намуда, аҳли заҳмати ин хоҷагиҳо беш аз 1000 гектар бех ниҳолони босамару бесамаро барои бунёди боғҳои нав ва барқарорсозии ҷангалзорон тайёр карданд.